Подписывайтесь на наш канал. Азизони ман, ҳамеша ба ёди Худо бошед. Пеш аз он ки марг мо ва шуморо ғофилгир кунад, бозгаште ба Худо кунед, намозатонро дар вақташ адо кунед. Зеро инсон оҷиз аст, инсон заиф аст, дар чанголи марг истодагирӣ карда наметавонад. Инсонҳои зебоеро медонам ва мешинохтам ва медидам ки бо он зебогӣ, бо он ҳусн, бо он паҳлавонӣ охир дар қабзи марг асир шуданд. Охир либоси зебошон мубаддал ба кафан шуд. Охир маркабои тезрафтору Мерседесу ҷипҳошон мубаддал ба тобут шуд. Хонаҳои баландқабаташон мубаддал ба лаҳад шуд. Диванҳои мулоимшон мубаддал ба хоки хунук шуд. Фарзандони дӯстрӯю ки шириншон ятим шуд. Молу сарвати бо меҳнат ҷамъ кардаашон аз они мардум шуд. Аммо афсӯс, афсӯс, ки ҳама ҳисобу ҷавоб дар гардани ӯ